салом мухлисони барселона ва канали барса тиҷи. бошгоҳи каталонӣ охирон бозии худро дар соли 2022 доир кард ва ин ҳам дар доираи бозиҳои ла лигаи испания дар дербии каталония муқобили эспаньол буд. пеш аз баргузории ин бозӣ сару садоҳо ва судкашиҳо зиёд ба вуқӯъ омаданд. масъалаи якум ин иҷоза надодани барселона барои ворид шудан ба варзишгоҳ ба мухлисону ҳаводорони эспаньол буд. роҳбарияти даста оиди ин масъала аризаи шикоятӣ кардан норозигӣ баён карданд. хуб, оиди Левандовски ҳамагон хабар доштанд ки бо сабаби корти сурх доштанаш дар се бозӣ ҳаққи иштирок карданро надошт. ҳарчанд аризаи барселона барои иваз кардани қарор бекор карда шуд, вале як рӯз пеш аз бозӣ маълум шуд ки додгоҳи Мадрид ҳамон ҷазои Левандовскиро ба дигар вақт гузаронидааст. яъне Левандовски ба бозӣ мебаромаду ҳама аз ин чиз хушҳол буданд. тамоми мардум аз пайи ҷашни соли нав ҳастанд, вале мо шуморо ба тамошои бозии ҷолиб дар мусобиқоти аврупоӣ даъват мекунем. имрӯз як қатор бозиҳои муҳим дар Англияу Испания доир мешаванд ки тамошояш ҳатмӣ мебошад. аз хидматрасониҳои ширкати 1x истифода бурда тамошои бозиҳоро ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди барсатиҷи. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. тактикаи пешгирифтаи хави барои муқобили эспаньол ҷолиб буд. ӯ дар хати нимҳимоя Бускетсро нагузошт. боварӣ ба ҷавонон бештар ба назар мерасид ва Де Йонгу, Педриву Гави сегунаи марказро ташкил медоданд. Рафиня, Левандовски ва Фати дар ҳамла ҷойгир шуда буданд. пайвастшавии Алонсо ва Кристенсен бошад дар маркази хати ҳимоя дида мешуд. хулас, бозӣ дар иҳотаи мухлисони сершумори Барселона доир шуд. шурӯъ аз дақиқаҳои аввал Барселона идораи тӯбро ба даст дошт. нисбат ба дигар бозиҳои Барселона ин дафъа вақти бозӣ дар нисфирӯзии Каталония рост меомад ва ба ҳамин хотир тақрибан 89 000 мухлис дар он ҳузур доштанд. дар дақиқаи даҳум Гави имкони хуберо натавонист ба гол табдил диҳад, вале зарбаи кунҷӣ кор кард. онро нимҳимоятгарон Кристенсен ва Алонсо хуб истифода бурда голи нахустро дар бозӣ ба самар расониданд. Алонсо дурахшиши хубе дошт ва баъди 9 дақиқа боз метавонист голзанӣ кунад, вале ноком шуд. бозингарони эспаньол низ аз буданашон камкам дарак медоданд. ба баъзе қоидавайронкуниҳои ҷиддӣ аз ҷониби довар беаҳамиятӣ дида мешуд. нимаи аввал ба ҳамин як голи задаи Алонсо ба охир расид. ана дар нимаи дуюм чанд ҳолати хатарнокро Левандовски ба гол табдил дода натавонист. намедонем ба ӯ чӣ шудааст. шояд худро то ҳол дар мунтахабаш дар қатар ҳис дорад. дар дақиқаҳои 70-уми бозӣ Алонсо сабаб шуд ки ҳисоб баробар шавад. ӯ бозингари рақибро нагузошт ҷаҳиш кунад ва довар қоидавайронкуниро ба қайд гирифт. зарбаро Хоселу ба самар расонид ва ҳисоб 1-1. довар клоуни асосӣ дар майдон шуд. сараввал Албаро барои даҳонашро маҳкам кардан аз майдон гусел кард. баъдан Кабреро аз эспаньол хориҷ шуд. аз қафои ӯ бошад Соуза низ аз майдон бароварда шуд, вале баъди тафтиши вар корти сурхи Кабрера бекор карда шуд. хулоса дастаҳо бо ҳисоби баробар дар таблоу шумораи бозингарон дар бозиро идома доданд, вале ғолиб муайян нашуд. Левандовски дар худ набуд ва ба ҳамин бозӣ мусовӣ анҷом ёфт. барса ҳанӯз дар ҷои аввал боқӣ мемонад, вале бозиҳои баъдӣ осон нахоҳад шуд. ба ҳамин тамом ин охирин навори мо дар соли 2022 буд дӯстон. хайр, то соли дигар.